ассалому алайкум, ҳамватони азиз, зинда саломат ва хонобод сарбаланд бошед. Медонед чӣ дар бораи ҳамин коркоима, коруҷоима мисоли 2025 октябр рафта будам, 6 октябр ба ватан рафтам, то 14 ноябр дар ватан будам. Ҳама ҷо рафтам, вазори тандурустӣ ҳама ҷо рафтам, лекин чиз медонед на, кор ҳама чӣ ё ки шинос бояд дошта бошӣ, ё ки суми калон дошта бошӣ, ки мисол барои чӣ? Барое ки аренда гирифтани ҷо сум дар корай, барои коғазҳоро барқарор кардан, литсензияу чанд чӣ ҳамаш ҳамин кардан. Вазори тандурустӣ маро хуб пешвоз гирифтан, бо муомалаи хуб, маслиҳатҳои хуб додан барои ман, барои кабинет кушодан. Бисёр суханҳои хуб гуфтанд дар вазори тандурустии Тоҷикистон. Баъд чӣ рафтам, чӣ ном дорам, барои баробар арзишкунӣ рафтам тарафи чӣ мегӯянд, агентии назди раиси ҷумҳур рафтам. Унҷа бо вақт нашуд ки рафтанда, баъд корҳо ин тараф бо расивая шуд, хестам омадам. Яъне ки барои ҳама ино суми калон дар кор. Охир ман кор кунам, сум ба даст биёрам, ки баъд равам кабинет кушам. Мегӯянд ки бузак намор ки баҳор меояд, то чанд сол дига ман бо кор кунам, ки баравам мисол ки як кабинет кушам. Аз ин хубаш чӣ мегӯям, варианти хубаш ҳамин аст, ки як кас мисол клиника дошта бошад, маро дар клиникаш кор гирад, ҳамчун массажист, ҳиҷамакон, ё ки шлӯкдармон мекардагӣ, мисол ман, ё косметический ҳиҷам, мисол ки ман метавонам кор карда. Ин вақти клиника маро ба кор гирад, дар ҳамон корхонаи он инсон кор кунам. Ҳамин хел ман метавонам кор карда. Лекин ман худам мерафтам Тоҷикистон, ҳамаи шароитиро дидам, наметавонам ман худам танҳо кабинет кушам, барое ки ҳеҷ кас дар бари ман намехоҳад истодан. Мегӯяд ки кори чӣ ҷавобгарӣ дора, ягон одам меимбара. Аммо одам ки маргаш ки омад, дар бораи аму вақти чӣ мегӯянд, оператсия, дар бораи столи оператсия ҷарроҳӣ ҷонаша худованд мегирад. Вақт ки омад мемора, ягон касро накушад. Охир ман гуфтам ҳеҷ кас ба ҳиҷома кардагӣ ягон кас иншоалло ки намурдааст, намеморад. Ҳиҷома қати ҳеҷ кас намурдааст, иншоалло ки намеморад. Ҳиҷома шифо аз дар ҳиҷома. Охир касе мутахассис аст, кӯшиш мекунад ки инсон сабукӣ биёрад, не ки инсонро вазбинӣ биёрад ва бигӯяд ки пага хабари чизаш биёяд. Хаста маргаш не, албатта ки не. Мо барои табобат кардан, барои сабук кардан, барои чӣ мегӯям, беҳбудӣ, барои пешравӣ ватанмон хизмат бояд кунем. Ман рафтам, ҳамин 40 рӯз истодам, бенатиҷа баргаштам омадам. Ҳамчуноне ки ҳеҷ кас маро дастгирӣ кардан намехоҳад. Ман медонам, ки ман зан ҳастам. Занаҳо, мусалмониҳо садқашон бошам, қартон накунад, зана дастгирӣ намекунанд. Ина гапа ҳақ гап зана қартон накунад, зана дастгирӣ намекунанд. Мегӯяд занака чӣ, мегӯянд хеле одамон ҳастанд ку коркуниши хонаниши. Занак бимарад дар хонаш бишинад, ин менависанд ку пиршӣ бимарад дар хона бишин, намоз бихон. Аллоҳ таоло маро ҳамин офарида ба ҳунар, ба чӣ ман дар хона мешитам. Маро худованд кас ҳунар дод, мегӯяд ки бара пешравӣ кун дар ватани хона. Хаста. Поделиться лайк ва подписаться фаромӯш накунед.